салом дӯстон, дар ин видео дар барномаи LiveCash пул кор мекунем. Ссилка барои скачат кардани барнома дар поёни видео мешавад. ва дар баланси ма 35 танга ҳастай ва тарзи якуми пул кор кунӣ бошад реклама тамошо мекунем, пул кор мекунем. ва тарзи дуюм бошад заданиҳо нишон медиҳад. ҳар хел заданиҳо пайдо мешавад, онро мегзарем ва пул кор мекунем. ва тарзи сеюми пулкоркунӣ апрос ҳастай. Апроса мода савол метавад, саволода ҷавоб медиҳем ва пул кор мекунем. ва дар история боша мо инҷа мебинем ки мо чанд қадар танга кор кардем дар як ҳафта ё ки дар як моҳ ва дар инҷа нишон додам. ва ежедневни награди ҳар рӯз мо медурем ин барномада ва рӯзи якум 1 танга, дуюм 2 танга, ҳамихел 3, 4, 5 ба зиёд шидан мегирад. ва мо метавонем ки кредит дурӯга ҳамида зер мекунем ва дар инҷа реферални коди мо ҳастай. Вақти регистратсия кардан, вақти шумо ҳамин регистратсия кардан ҳамин кода ки навистед ва дар баланси шумо ҳамин тангаҳо мегзарад. ва инҷа топ игрокҳоро нишон медиҳад, яъне ки дар ҷойи якум ҳастай ва чанд қадар танга кор кардаги дар инҷа нишон медиҳад. ва инҷа калисо удачи ном дорад ва вақте ки ҳамин калисо тоо мехӯрад, шумо бояд 1000 танга кор кардагӣ бошед ва вақте ки 1000 танга кор кардед, калисоро тоо мехӯрад ва ба таври автоматӣ инҷа нархашо нависагӣ, кадомаш давғалта ҳамон қадар танга кор мекунед. ва обменникда зер мекунем ва дар инҷа 2500 тангаш 25 рубл мешавад, 50 рублш 5000 танга мешавад ва ҳамин хел рафтан мегирад. ва ҳамин агар шумо ҳамин қадар тангаи муайяна кор кардед, метавонед ҳаллиш кунед дар инҷа. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.